дар зиндагӣ барои ман аз ҳама шахси азизтарин ин падару модарам аст. Чунки барои ҳар як фарзанд дар зиндагӣ аз ҳама шахси азизтарину меҳрубон падар ва модар аст. барои ман дар зиндагӣ аз ҳама шахси муҳимтарин албатта ин волидайнам аст, хешу ақрабоям аст ва пайвандонам аст. аз ҳама шахси азизтарин дар зиндагӣ падару модарам, хешу ақрабонам, хоҳару додаронам ва дигару дигарам. аз ҳама шахси азизтарин очаҷонам, падарам, ами хоҳар бародарам, хеши ақрабонам. агар волидон ва пайвандонатон барои шумо азиз ҳастанд, пас танҳо ба хотири ҳифзи саломатии онҳо оддитарин амалҳоро дар роҳи пешгирии бемории коронавирус анҷом диҳед. пӯшидани ниқоб, риояи фосилаи иҷтимоӣ ва зуд безарар гардонидани дастон василаи хубе аст дар роҳи ҳифзи саломатии худ ва наздикону пайвандон.